ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯзаи видеои мо мешавад дар бораи намхе пардоие ки айни замон ҳаст туркию хитоӣ дар бозори Корвон тарафи Оптови нӯҳум дарвоза, пеш аз нӯҳум дарвоза биноҳои навай дӯстони азиз, якум магазинаш. Марҳамат биёед, оз ман рақамҳои савдогарам мемонам. Шумо метавонед ки ин рақамҳои савдогарда занг зада бо аниқтар кунед нархора, пирратар аз худи фурӯшанда пурсон шавед. Хулас беҳтарин пардаҳо ҳаст. Иҷада чихед ки рақамҳо хушрӯ наомадеста. Ина марҳамат анами рақамода метавонед занг зада пурсон шавед дар бораи доставка, дар бораи нархош, дизайнош ба шумо бо пирратар мефаҳмонанд. ҳозир мегзарем ба нархи анами пардаҳо. ина листо нав омадагӣ будай. Листо анами хе рангои хушрӯ дора. Чанд сма ино ака? Аҳа. нархи 1 метрша 300 сомон. Ҳамин 900 сомон мешад. Аҳа. در همه دیزاین کردن ممکن طبقم این پناه tak این نمود های این کرد نمود های دیگر داریم این نمود ها аҳа ино чанд пул 120 сомон метраша анами листора бинед дӯстони азиз. И бори куҷо? این بروی خیتای است خیتای якум сорт борои хитоиш. на марҳамат барои подписчикои мо бо арзон мешава. чун омадед албатта аз номи канали тридочинки гап занед ва шумо бо скидка карда пешниҳод мекунанд. инош чанд пул? 120 сомон. ана бинед и бо чӣ қадар хушрӯ вилирош фасон. ай туро чи 100 сомон анами намуд тур 3D айнам гулоша бине. Аҳа 3D шам нишон тед. ана иноша бинед бо аҷоиб модели фасон. ин чанд пул? این تو رو برای این پرده رو هست کمپلکس аҳа دیزاین یک شب است аҳа так 120 сомон است тураш тур 1 метраш 120 сомонӣ бо арзон мешава. тури 3D. ба грек сеткаш грек сетка сеткаи маҳин хушу сеткаш ба ин новинка тураш беҳтарин бисёр муносиба ина ин листокати партерокати ҳаддуш як дизайн марҳамат. комбинён тақрибан амин як трезада чанд мешида бошад амин як листа гиранд? андозаи хонашон аҳа андозаи хонашон чанде бошад муносиби андозашон баландиш фаҳмиш тоғри карда андоза доставка мекунем. доставка доред хто? ҳаракат мекунем доставка мекунем. ҳами рақамое ки буд визиткада дӯстони азиз шумо нависед дар бораи доставкаш бо пирратар бо худи савдогар гапзанон кунед. ана ин намуд туро ҳаст стили хайтек. ино чанд пул метраш? 80 сомон. инаш 100 сомон. ана ин намудшам беҳад фасон турецкия 100 сомон. аҷоиб. и аднатониё чанд? 40 сомон метраш. мулоими хушрӯа ино шох нестан материалош. ино чанд пул? 80 сомон. инам туркия. ана ин турора бинед. ино чанде? 40 сомон. ана ино 1 метраш 40 сомон. дӯстони азиз хоҳед аз ино гиред. би полоска хушрӯ мебиёя. ана ин новинкош бо. ино чанд? 100 сомон 1 метраш. беҳад хушрӯ. ана ин рангошонай сериву коричневӣ рангои хушрӯ дора. поёнаш вишивкаш аҷоиб хушрӯ омадагиай. ино чанди? 50 сомон. ана ин намуд бо ҳастай 50 сомон. чӣ ном дорад? ростекс. ина ида бинед. арзон дорем 25 сомон хушрӯ аҳа арзон. кадомай 25 сомонотон? ҳамино 25? бале
бинед чӣ қадar хушрӯ 25 сомонашон. Ана инаш сафедаш аҷоибо. Ана мино ҳамаш 25 сомонӣ 1 метраш. Вишивкаш ғавси хушрӯ задагиай. ҳозир однотонниёрам нишон метиҳем. И однотонниё чанд пул? 80 сомон дӯстони азиз. 60 сомон двухсторонний мрамор. Рангои хушрӯ. Грязнорозовыйша нишон тиҳем. Ана и полоска. Туршам буда яъни? Ин чанд пул? 80 сомон 1 метраш. Марҳамат бинед. Чӣ қадar вайш рангаш хушрӯ, маҳин. И туро чанд? 50 сомон Туркия. И однотоннияй. бисёр вишивкаи маҳин дора хушрӯ. Касоне ки мисол однотонниро дӯст медоранд, анами хел ҳастай. Вишивкаш ҳам фақат дар анамин поён. Ино чӣ ном доранд? Турецки 80 сомон однотонниёро бинед. Ай софто чанд пул? 80 сомон тоже. Ишам 80 сомон. Баландишон 3 ҳамаи рангош ҳаст. Двухсторонняй кадом рангиша худтон метавонед амра интихоб карда пардаро дуруст кунед. Аксессуар бо чӣ хеле доред? Аксессуар ҳама навъ аксессуар дорем. Аксессуар булгон дорем. Дорем кручой, дорем. Ана ин жемчуко чанд сум? Жемчуко 50 сомон. И барои пардара ҷамъ кардан. Булгоно дорем. Жемчук дорем. Ана бинед чӣ хел аксессуари чӣ дорем. Ана ин гуло чанди? Гуло 50 сомони 100 сом меша параш. Параш 100 сомон мешава. Иҷода бинед чӣ қадар бисёр бубонои фасон доранд. Ина қисми болорам нишон метиҳам. Ино аз чанд сма то чанд смаян бубонои? Аз 20 сомони сар меша. Баъд баланд меша то 100 сом 150 200 сомони. Баъд аксессуари 200. Яшан бинед. Ино чанд? 250 сомон. 250 сомон намхе аксессуаро ҳаст. Ино 150 сомон. Барои байни парда кашол кардан. Плюс нақшаи дорем барои парда. Нақшаи бошон бинед. Як бор нишон диҳед мумкин бошад. Ин нақша барои парда. Ин дар боло мебиёд, а? Ин дар боло, ин барои худи парда однотонни мо мечаспад. Дар танаи парда Ино чанди? 150 сомон. Ана ино 150 сомон ами як вайш гулош. Нақш барои як хона. Комплект. 150 сомон. Чӣ қадар хушрӯ. хулас дӯстони азиз бо мо бошед ва видеоҳои ояндаи моро интизор гардед. Анамин нақшаҳое ки ҳозир ман нишон метиҳам, анами хел дар однотони пардаҳо шумо метавонед ки часпонда ороиш диҳед.